Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошанд наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Роҳи сафед дӯстон. Чемпиони пешинаи UFC Макс Холлоуей гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ гузаронидан мехоҳад. Варианти хуб барои ман муҳорибаи унвонӣ аст. Умедвор мешавам ки Волкановский чемпион мемонад. Чорум муҳорибаи мо беҳтарин муҳориба мешуд. Агар ки мухлисон ин муҳорибаро дидан хоҳанд, бигзор ки ба UFC чизро нишон диҳанд. ин ташкилот аз рӯи он машҳур аст ки муҳорибаи ҷангварони сахтро зидди якдигар ташкил мекунанд. Ман тайёрам ва ман дар карьераи худ танаффус гирифтанӣ нестум. Ман бо любой кас дар любой макон меҷангум, то ин ки ба қулаи баландӣ баром. Ман исбот мекунам ки бузургии маро рад карда намешавад, гуфтааст Холлоуей. хотиррасон мекунем ки Макс Холлоуей дар охирон муҳорибаи худ корейский зомбиро шикаст дода буд. Ана Александр Волкановский боша Яир Родригесро. Баъди ғалабаи Макс Холлоуей аз Дана Вайт пурсиданд ки оё онҳо чорум муҳорибаи Макс ва Волкро ташкил мекунанд ё не. Дана дар ҷавоб гуфт ки айни замон чорум муҳорибаи онҳо маъно надорад. Барои ҳамин дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки рақиби навбатии Волкановский кӣ мешавад ва ки рақиби навбатии Холлоуей мешавад. ситораи UFC чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор шаби гузашта соҳиби камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсу шуд ва ӯ дар ин бора чунин суханҳо навишт. ин шом мураббии ман, дӯст ва устоди ман Ҷон Кавана ба ман камарбанди сиёҳ дод. 20 сола меҳнати зиёд. Ташаккур ба Ҷон барои ҳамаи ин солҳо. ҳамчунин ба ҳамаи ҳамдастагони ман дар ин роҳи бениҳоят олиҷаноб дар ҷуҷитсу. Ба ҳама сидқан ташаккури калон. Камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсу. Ана ин гапи дигар, навиштааст Макгрегор. дӯстон, бисёриҳо гӯштини Макгрегорро ҷиддӣ қабул намекунанд. Аммо агар мо 5 муҳорибаи охирони Ҳабибро назар кунем, пас аз ҳама хубтар дар замин зидди Ҳабиб Конор худро нишон дода буд, махсусан дар якум ва дуюм раунд. чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня оиди муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Пауло Коста фикрҳои худро баён кард. биён суханҳои изиро гӯш мекунем. рости гап ман намедонам ки кадоме аз онҳо ғолиб мешавад, аммо каме зиёдтар ба ғалабаи Ҳамзат боварӣ дорам. танҳо ба он хотире ки ба ман ҷангварони ҷавон, ҷангварони нав маъқул аст. ман бо Пауло Коста чунин муҳориба гузарондам гӯё ки ин муҳорибаи осон буд, аммо дар ҳақиқат ӯ рақиби хеле ҷиддӣ аст. муҳорибаи мо зидди ӯ муҳорибаи хеле вазнин буд, аммо ман чунин баромад кардам гӯё ки муҳорибаи осон буд. умуман дар ин муҳориба ман Ҳамзатро мухлисӣ мекунам. агар ки ӯ ғолиб шавад, пас мебинем. шояд ки мо бо ӯ ҳамин сол дар октагон вомехӯрем. ин кори аҷиб аст, ҳа? ман чемпионам ва кӯшиш мекунам ки барои рақибони худ муҳориба ташкил кунам, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем ки Исраил Адесаня муҳорибаи навбатии худро аллакай шаби 9 ба 10 сентябр дар турнири UFC 293 зидди Шон Стрикланд мегузаронад. ана Ҳамзат Чимаев боша муҳорибаи навбатии худро зидди Пауло Коста дар турнири UFC 294 рӯзи 21 октябр мегузаронад. дӯстон, худи шумо муҳорибаи борз ва изиро дидан мехостен ё не? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, хабари хуш барои шумо. мо авиакассаи худро кушодем, авиакассаи Паҳлавон. акнун шумо метавонед ки чиптаҳои даркории худро ба тамоми самтҳо аз авиакассаи мо Паҳлавон бо нархи арзон ва дастрас харидорӣ кунед. худи ҳозир ба рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран буда занг зада ба боварии комил чиптаҳои даркории худро аз авиакассаи Паҳлавон харидорӣ кунед. роҳи сафед дӯстон.